дар интихобот барои овоз додан ба вакилони мардумӣ ки пешбарӣ шуданд ширкат меварзам, яъне овоз медиҳам. албатта ин қарзи шаҳрвандӣ ман ба ҳисоб меравад. Ман бояд бетараф набошам, чунки дар оянда вазифаи асосии депутатҳо ин хизмат кардан барои халқ ва давлати азизамон мебошад. ман бо як бовари камол гуфта метавонам, ки интихобот бо шафофият, яъне тоза, пурра, бе ягон инъикоси ғаразона, ба таври умумӣ дар асоси сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон мустақим ва овоздиҳии пинҳонӣ сурат мегирад ва ҳар як шаҳрванди бономус ва дилсӯзи ватан ҳатман бояд овоз диҳад ва боварӣ дошта бошад, ки дар интихоботи депутатҳо ба ягон хатогӣ роҳ намедиҳад ва ба шафофияти интихобот боварӣ дошта бошад. интихобот барои мо пеш аз ҳама барои баланд бардоштани сатҳи некаҳволии халқ, боло рафтани сифати зиндагии мардум, роҳи дурусти сиёсати дохила ва хориҷаи кишварро пеш бурдан, инчунин тинҷию амонӣ, сулҳу суботро дар кишвари азизамон қавӣ медиҳад. инчунин барои ҷумҳурии мо, ки имрӯз ҷумҳурии аграрӣ мебошад ва онро бояд ба ҷумҳурии аграрӣ ва саноатӣ табдил додан, албатта аз депутатҳои халқ имрӯз ки мо ба онҳо овоз медиҳем вобастагии калон дорад. ва мо шаҳрвандон дар оянда бо як орзу умед аз вакилони ояндаи халқ, яъне вакилони маҷлиси намояндагон интизорӣ мекашем ва ба онҳо бовари худро албатта баён мекунем, ки доимо дар хизмати халқу ватан.